ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшо Давлатзода ва Соро Холиқназарова ва сурдатарҷумон Сатторов Қурбоналӣ. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мутобиқи банди 9 моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон барои додани ризоият барои ба вазифаи муовини прокурори генералӣ прокурори ҳарбии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҳаётзода Фирдавс Ҷурахон ва ба вазифаи муовини прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Қосимзода Хайриддин Шарифҷон ба Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод ирсол намуданд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод намудани Саидзода. мутобиқи модда 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Саидзода Тоҷиддин Ниёз бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 январи соли 2025. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳаётзода Фирдавс Ҷурахон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 январи соли 2025. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷумазода Маҳмуд бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодӣ озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 январи соли 2025. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Холиқзода Ҷонибек бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи мушовири бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 январи соли 2025. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуллозода Алишер Ҳамид бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори раёсати мудофиа ва тартиботи ҳуқуқии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 январи соли 2025. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Худоёрзода Худоёр Бахтиёр бинобар сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори раёсати молияи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 январи соли 2025. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 24 январи соли 2025 дар бораи муовини якуми раиси корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк таъин намудани Худоёрзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Худоёрзода Худоёр Бахтиёр муовини якуми раиси корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Саидзода Тоҷиддин Ниёз муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 январи соли 2025. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷумазода Маҳмуд сардори раёсати молияи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 январи соли 2025. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуллозода Алишер Ҳамид сардори раёсати мудофиа ва тартиботи ҳуқуқии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 январи соли 2025. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Холиқзода Ҷонибек сардори раёсати ҳуқуқи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 январи соли 2025.
امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان صابرزاده نورعلی میرعلی معاون سردار ریاست مالیه دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 24 январи سال 2025. мавзӯи дигар дар мамлакат тадбирҳои омодагӣ бобати гузарондани маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва интихоби вакилон ба маҷлисҳои маҳаллӣ тибқи нақша идома доранд. дар доираи корҳои омодагӣ барои дар сатҳи баландии сиёсӣ гузарондани ин маърака дар ноҳияи восеъ машварати омӯзишӣ баргузор гардид. در دوره آمادگی به برگزاری معرکه مهم سیاسی انتخابات وکیلان به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و وکیلان به مجلس‌های محلی در ناحیه وسطی ولایت خلان مشورت آموزشی برای اعضای کمیسیون حفظوی انتخاباتی برگزار گردید. در کار مشورت یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه عبدالله رحمانزاده و کارشناسان اوید به گذراندن انتخابات مطابق به قانون‌های عمل کننده شرح و تفسیر آن را برای اشتراکچیان فهمانیدند. تاکید کرده شد که انتخابات باید در سطح بلند گذرانده شود. در معروضه ها اوید رعایت معیارهای مطابق به طلبات‌های استانداردهای بین المللی تاکید کرده شد. قید گردید که هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان که سنشان به سن 18 سالگی رسیدن حقوق اشتراک در انتخابات را دارند. دخالت به اراده شخص منع است. تاکید گردید که یچه که اول خلق میباشد و دوم انتخاب کننده است. بس همین رئیسان کمیسیه ها участگاه های انتخاباتی رسانیده شدند که بنای участگاه انتخاباتی و اطراف آن تازه و آزاده باشد. با مقصد معین نمودن участگاه انتخاباتی باید که علامت های اشاروی گذاشته شده باشند. یکی از مسئله های مهم وابسته به احتیاجات شخصان معیوب برای آوازدهی تاکید گردید که شرایط های مساعد در همه участگاه ها باید فراهم آورده شوند. در بخش انعکاس جریان آوازدهی در انتخابات وظیفه‌های وسایط اخبار عامه قید کرده شدند. بعد انجام مشورت آموزشی نمایندگان و کارشناسان از یکی از участگاه‌های انتخاباتی در ناحیه وسطی دیده نموده اوید باز هم بهتر به راه ماندن کارها مصلحت‌های مفید دادند. پیام پیشوای معظم ملت تکان دهنده رشد منبع اقتصادیات تحت همین عنوان در وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان وابسته به آموزش جنبه‌های گوناگون این حجت مهم و راهنماساز همایش برگزار گردید. در همایش کارمندان وزارت و اقتصادشناسان اشتراک نموده بندهای گوناگون پیام سالانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی مملکت را مورد آموزش قرار دادند. شرح بیشتر در گزارش همکاران ما. حکومت جمهوری تاجیکستان با استفاده از همه ذخیره و امکانیت‌های موجوده جهت منتظم بهتر گردانیدن شرایط زندگی مردم نقشه‌های بزرگ سازندگی را راه‌اندازی کرده ایستاده است. با ذکر این نکته در وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان همایش وابسته به شرح پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی افتتاح گردید. در چرابینی رهبریت و کارمندان وزارت مالیه و کارشناسان ساحه اقتصاد اشتراک و سخنرانی نمودند. ذکر شد که پیام نوبتی سرور دولت این دفعه نیز فراگیری تمام پهلوهای حیات جامعه بوده با نشاندادی رقم‌های دقیق و عمیق ارائه شد. برای مردم شرافمند تاجیک سال 2024 دوره نویلشوی به دستاوردهای نو بود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در پیام به مجلس عالی دستاوردهای جمهوری تاجیکستان را در 5 سال سپری گردیده و دورنمای رشد ساحه‌های اقتصادی ملی را برای سالهای من بعد معین نمودند. تدبیرهای عملی نموده امکان دادند که سال 2024 حجم مجموعی محصولات داخلی مملکت به بیش از 150 میلیارد سومانی و سرعت رشد واقعی آن به 8.4% رسانیده شد. یعنی حجم مجموعی محصولات داخلی مملکت در این دوره 74.3 میلیارد سومانی یا 2.2 مرتبه و درآمد پولی اهالی 99 میلیارد سومانی یا 3 برابر افزایش یافت. در 5 سال اخیر سرعت رشد اقتصادی ملی به حساب میانه 7.7% را تشکیل داده است. باید قید نمود که رشد اقتصادی جمهوری به بالا رفتن سطح نیکوحوالی جامعه زمینه‌گذار است. با استوار گردیدن وضع مالی و اقتصادی مملکت، حکومت جمهوری برای بلند گردیدن موضوع مهنت کارمندان مؤسسه‌های دولتی پیوسته تدبیراندیشی می‌کند. همین گونه از 1 سپتامبر سال 2025 معاش وظیفوی کارمندان مؤسسه‌های تا مکتبی، تحصیلات میانه عمومی ساحه معارف 30%، معاش وظیفه
سبب کارمندان دیگر مؤسسه‌های ساحه معارف، ساحه‌های علم، فرهنگ، تندرستی، مؤسسه‌های ساحه حفظ اجتماعی، مقامات حاکمیت و اداره‌کنی دولتی و دیگر مؤسسه‌های بودجتی اینچنین استیپندیاها 20% زیاد کرده می شود. در برابر این موضوع مهنت عملکننده مقامات حفظ حقوق، خدمتچیان حربی و دیگر کارمندان این مقامات 20% زیاد کرده شده. حد اقل موضوع مهنت برای تمام ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی به اندازه 1000 سومانی در یک ماه مقرر کرده می شود. اینچنین با سپارش پرزیدنت مملکت از 1 سپتامبر سال 2025 نفقه‌های سقورتوی، مهنتی و اجتماعی اینچنین علاوه پولی با آنها طبق مقررات ماده 51 قانون جمهوری تاجیکستان درباره نفقه‌های سقورتوی و دولتی به اندازه نفقه زمینوی 10% زیاد و ایندکساسیا کرده می شوند. در چرابینی اشتراکچیان وابسته به دیگر بندهای پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان به مجلس عالی اندیشه‌رانی نمودند. соҳаи саноат дар мамлакат бахши пешбарандаи ҳаётии ҷомеа дониста шуда рушди бештари он яке аз ҳадафҳои калидии ҳукумати тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар заминаи амалисозии мақсадҳои саноати кунонӣ бо суръати мамлакат дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ теъдоду коргоҳи корхонаҳо рӯ ба афзоиш дорад, мегӯяд ҳамкори мо дар минтақа Хосият Худорбекзода. чун дигар соҳаҳои муҳими иҷтимоӣ иқтисодӣ дар солҳои аввали соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи саноат ва рушди соҳибкории хурду миёна низ дар мадди назари сарвари хиратпеша муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошт. новобаста аз мушкилоти сангини он айём таҳти ҳидоят ва роҳбарии пешвои муаззами миллат ҷиҳати барқарор намудани соҳаи валангоршудаи саноат ва бунёди иқтидорҳои нав аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои муҳими зарурӣ андешида шуданд. бо сипарӣ гардидани зиёда аз 13 солаи даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон рушди саноат ба ҳадафи стратегии мамлакат табдил ёфт. имрӯзҳо баҳри амалӣ гаштани ин ҳадаф бо дарки он ки рушди саноат ва истеҳсолоти миллӣ бо истифодаи ашёи хоми ватанӣ метавонад ба таъсиси корхонаҳои истеҳсолӣ, ташкили ҷойҳои нави корӣ, гардиши дохилии молу маҳсулот, устувории низоми иқтисодӣ ва дар маҷмӯъ ба таъмини зиндагии шоистаи аҳолӣ мусоидат намояд, стратегия ва барномаҳои соҳавӣ таҳия, қабул ва амалӣ гардида истоданд. бояд гуфт ки рушди соҳа пайваста дар паёмҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои маъзами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид мегарданд ва сол то сол таваҷҷӯҳ ба ин соҳа рӯ ба афзоиш дорад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 28 декабри соли 2024 дар паёми худ қайд намуд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ аз 27 миллиард ба 53 миллиард сомонӣ расонида шуд, ки қариб 2 баробар зиёд мебошад. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бошад 138 коргоҳу корхонаи саноатӣ фаъолият дошта, дар онҳо номгӯи зиёди маҳсулоти саноатӣ истеҳсол мешавад. инчунин дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба ҳолати 1 декабри соли 2024 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 43.3%, ё ин ки 82.3 миллион сомонӣ зиёдтар мебошад. хушбахтона солҳои охир як қатор корхонаҳои саноатӣ ба фаъолият шурӯъ намуданд ки дар рафти саноаткунонии кишварамон саҳми беандозаи худро гузоштанд. ҷиҳати расидан ба ҳадафи олии давлат, яъне саноаткунонии бо суръати кишвар, дар ин замина таъмин намудани аҳолӣ бо ҷойҳои корӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии сокинони мамлакат, инчунин сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи солҳои рушди саноат эълон намудани солҳои 2022-2026 ба тасвиб расид ки дар асоси нақшаи пешбинишуда давоми солҳои 2022-2026 бояд 92 адад корхона ва коргоҳҳои нави истеҳсолӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят сохта ба истифода дода шаванд. давоми 2 соли охир дар заминаи баргузории форуми байналмилалии соҳибкорию сармоягузории Помир Инвест барои соҳаи саноат 2.6 миллиард сомонӣ ҷудо гардид, ки дар маҷмӯъ то ба имрӯз аксарияти шартномаҳои басташуда амалӣ гардиданд.
дар асоси тадбирандешиҳои роҳбарияти олии сиёсии тоҷикистон ширкати ҳавопаймоии тоҷик эйр хатсайри душанбе панҷакент душанберо фаъол кард. ин хатсайр давоми 10 соли охир аз фаъолият боз монда буд. тафсилоти бештар дар шарҳи навбатии барнома. пас аз 10 сол парвозҳо дар масири душанбе панҷакент душанбе дубора оғоз гардид. сокинону сайёҳони дохилӣ ва масъулини ширкати тоҷик эйр аз роҳандозии ин тадбир хушҳол гардида амалисозии иқдоми мазкурро натиҷаи дастгирӣ ва ғамхориҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди соҳаи авиатсияи гражданӣ арзёбӣ намуданд. кормандон ва ҳамонавардони ширкати тоҷик эйр барои пешниҳоди хизматрасониҳои босифату бехатар ҳамеша омода ҳастанд. ин тадбир бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати ҳавопаймоии тоҷик эйр амалӣ гардида, ҳадаф аз он беҳсозии сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ ва марҳила ба марҳила барқарор кардани парвозҳои дохилӣ мебошад. бо роҳандозии иқдоми мазкур теъдоди зиёди сокинон ки аксариятро сайёҳони дохилӣ ташкил медиҳад зиёд гардидааст. парвоз аз шаҳри душанбе ба шаҳри панҷакент дар 40 дақиқа анҷом ёфт. дар фурудгоҳи шаҳри панҷакент намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, сокинону ҷавонон ва аҳли фарҳанг аввалин мусофирони хатсайри душанбе панҷакентро бо хушнудӣ истиқбол гирифтанд. мо аз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдор ҳастем ки парвозҳо дубора барқарор гардид. имрӯз аввалин парвоз буд ки мардуми мо бо як шукӯҳу шаҳомати хоса пешвоз гирифтанд. боиси тазаккур аст ки хатсайри душанбе панҷакент пас аз 10 сол барқарор гардид ва ин дар самти пешравиҳои иқтисодии иҷтимоӣ алахусус сайёҳон ки ба шаҳри бостонии мо зиёд меоянд хело ҳам мусоидтар аст. шаҳри панҷакент бо таъриху фарҳанги қадима, манзара ва табиати нотакрораш дар дили ҳазорон нафар сайёҳони дохиливу хориҷӣ ҷой гирифтааст. ба роҳ мондани парвозҳо дар масири душанбе панҷакент душанбе ба рушди соҳаи сайёҳӣ низ мусоидат хоҳад намуд. номи ман Шафоат. ман аз тарафи Самарқанд ба самти Душанбе омада истода будам бо такси. фаҳмидам ки хатсайр кушода шуда будааст тоҷик эйр. бисёр хурсанд шудам. мо хеле миннатдорем барое ки ин хатсайрро ба мо кушоданд. аз рӯи иттилоъ парвозҳо дар ин масир ҳафтаи 3 маротиба ба роҳ монда мешавад ва сокинон метавонанд барои дастрас намудани чипта ба ширкати ҳавопаймоии тоҷик эйр муроҷиат намоянд. ширкати ҳавопаймоии тоҷик эйр дар оянда тасмим гирифтааст ки парвозҳои маҳаллиро дар масири душанбе рашт, душанбе лахш, душанбе ишкошим, душанбе ванҷ, душанбе рӯшон ва душанбе айнӣ ки қаблан анҷом дода мешуданд бо истифода аз имконоти мавҷуда барқарор намояд. нахустин парвози мо аз самти панҷакент ба мана пойтахт омадем. ин як иқдоми хуб буд ки дар оянда мехоҳем ки ҳамин ба дигар ноҳиҳо ҳам парвоз дошта бошем. дар давоми 5 моҳи охир бо дастгирӣ ва иқдому ташаббусҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати ҳавопаймоии тоҷик эйр нахустин парвозҳои дохилӣ дар масири душанбе хоруғ душанбе, душанбе куллоб душанбе ва душанбе панҷакент душанбе анҷом дода шуд ва ин тадбир боз ҳам идома дорад. кишоварзони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Куллоб дар натиҷаи истифодаи мақсадноки қитъаҳои заминӣ корам ва имкониятҳои фароҳамгардидаи соҳа давра ба давра натиҷаҳоро афзун намуда истоданд. бо мақсади самаранок истифода барои қитъаҳои заминӣ корам, рушди бахши боғутокпарварӣ ва дар маҷмӯъ ҷиҳати боз ҳам афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бо иштироки хоҷагидорон ва мутахассисони соҳа дар шаҳри Куллоб семинари омӯзишӣ баргузор гардид. рушди соҳаи кишоварзӣ яке аз муҳимтарин василаи баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии мардум ва таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифат мебошад. кишоварзони минтақаи Куллоби вилояти Хатлон бо истифода аз имкониёти фароҳамбуда солтосол дар самти фаровонии истеҳсоли маҳсулоти истеъмолӣ ба нишондиҳандаҳои беҳтару бештар ноил гашта истодаанд.
بر اجرای دستور سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت ختلون با مقصد رشد ساحه باغ و تاک‌پروری طبق نقشه چاره‌بینی‌های مسئولان ساحه کشاورزی در شهر و ناحیه‌های منطقه کلاب با جلب خواجگیداران و متخصصان ساحه برگزاری سمینار مشورت آموزشی راه‌اندازی گردیده مرحله به مرحله عملی گشته ایستاده است. در مرحله اول چنین سمینار آموزشی در جماعت دهاتی دهنه و زیرکی شهر کلاب برگزار کرده شد. امروز طبق دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت و نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلون ما تصمیم گرفتیم که در شهر و ناحیه‌های منطقه کلاب از جمله در شهر کلاب در جماعت دهات دهنه در خواجگی دهقانی فریدون که میدان عمومی باغ و تاک‌زارهای آن 8 گکتار را تشکیل می‌دهد با جلب متخصصان ساحه کارهای اگرتکنیکی گذرانده ایستاده‌ایم. افضلیت‌های کارهای اگرتکنیکی از جمله کارهای کیمیایی که حاضر ما گذرانده ایستاده‌ایم برای نیست کردن حشرات‌های ضرررسان و بلند گشتن حاصلناکی زراعت‌ها و با صفت گشتن محصولات کشاورزی مساعدت می‌نماید. در جریان کاری سمینار از جانب متخصصان وابسته به استفاده راه و اصول‌های معاصر و منفعت‌آور باغ و تاک‌پروری دستور و مصلحت‌های مفید داده شد. تاکید گردید که یکی از عامل‌های منفعت بخش برای رشد ساحه باغ و تاک‌پروری در موسم معین سری وقت استفاده یخامانی و شکل دراری نهال و درختان میوه‌دهنده و استفاده درست و به مورد زهرخیمیکات‌ها میباشد. مهم میشماریم که در شرایط امروزه استفاده از آب و اقلیم مساعد یخامانی، بریش سری وقتی و کارکرد خیمیایی به مقابل حشرات‌های ضرررسان در باغ و تاک‌زارها نهایت یکی از چاره‌بینی‌های مهم ارزیابی می‌گردد. جهتی باز هم نتیجه بخش گذراندن سمینار آموزشی از جانب متخصصان طرزی در عمل اجرا نمودن به شکل دراری نهالان و درختان ثمرآور و استفاده زهرخیمیکات‌ها نشان داده شد. باغپروران برگزاری چنین سمینارهای آموزشی را منفعت بخش ارزیابی نموده قید داشتند که جهتی تطبیق علم در استحصالات مساعدت می‌نماید. مسئولیت‌هایی که متخصصان دادن با ما خیلی مفید است. زمین‌هایی که با ما وابسته کردن آنها رو ما موافق مسئولیت متخصصان درست استفاده بریم و از این زمین‌ها حاصل بلندی هم میوه هم زراعت‌های خواجگی قشلاق رو به دست بیاریم. همزمان در روند سمینار آموزشی از جانب متخصصان در برابر رشد باغ و تاک‌پروری اینچنین جهت استفاده مقصدناک قطعه‌های زمین کارم، شدگاری با صفت، کشت و پرورش درست، رعایت قاعده‌های آگروتکنیکی و رویانیدن از 2 تا 3 حاصل از یک قطعه زمین توصیه‌های سودمند داده شد. ادامه سمینار آموزشی در خواجگی دهقانی بزرگمهر جماعت دهات زیرکی شهر کلاب وابسته به کشت بهاری کارتوشکا برگزار گردید. روند کشت کارتوشکا با استفاده از تخمی‌های خوش‌صفت توسط تکنیک‌های ساحوی به راه مانده شد. امروزها کشاورزان جماعت دهات زیرکی با کشت زراعت کارتوشکا شروع نمودند. در اساس اجرای دورنامه پیشنهاد نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کلاب که 47 گکتار زمین کارتوشکا وابسته کرده شده است به جماعت ما از روزهای آفتابی استفاده برده نقشه دورنامه را اجرا نمایند. موافق معلومات در سال روان دورنامه کشت کارتوشکا در شهر و ناحیه‌های منطقه کلاب 3869 گکتار بوده. از آن میدان 3469 گکتارش را زمین‌های کرم آبی تشکیل می‌دهند. خواجگیداران کشت تیرماهی این نوع زراعت را به انجام رسانیده حالا با استفاده از وضع باد و هوای مساعد کشت بهاری کارتوشکا را آغاز بخشیده در این سمت کارهای صحرایی وسعت یافته ایستادند. چنین سمینارهای آموزشی و کارهای فهماندهی با مقصد رونق بخشیدن استحصال محصولات کشاورزی با جلب متخصصان در دیگر ناحیه‌های منطقه کلاب گذرانیده می‌شود. ноҳияи дӯстӣ дорои 19490 гектар замини корами обӣ буда деҳқонону хоҷагидорони ноҳия дар таъмини амнияти озуқавории кишвар нақши муассир доранд. бо мақсади паст намудани обҳои зеризаминӣ, кам кардани шӯршавии заминҳо ва баландбардоштани ҳосилнокии зироатҳо дар ноҳия, кандани ҷӯю канал ва заҳбуру заҳкашҳо тариқи ҳашарҳои дастаҷамона бо маром идома доранд. ҳамкорони мо муҳаммад ризо шарифзода ва торибҷон саифов дар ҳамин хусус шарҳи бештар доранд.
кишоварзони ноҳияи дӯстӣ ки дар таъмини бозори истеъмолии вилояти хатлон ва ҷумҳурӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ нақши муҳим доранд, дар баробари агротехникаи кишти зироат, инчунин ба беҳдошти ҳолати мелиоративии заминҳои кӯрам низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. тибқи нақшачорабинии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи дӯстӣ дар қатори дигар ҷамоатҳо аҳли ҷамоатчигии ҷамоати деҳоти гарди гулмурод ҳашари дастаҷамона барои кандани ҷӯю каналҳо ва заҳбуру заҳкашҳо доир карданд, ки дар он деҳқонон ва хоҷагидорон ширкат намуданд. имрӯз дар ҳудуди ноҳия бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи дӯстӣ 26 километр каналҳо ба нақша гирифта шуда буд ки имрӯз 15 километри онро аллакай мо пурра тоза кардем ки 57% нақшаро дар бар мегирад. заҳбуру заҳкашҳо бошад 28 километр ба нақша гирифта шуда буд, аллакай 16 километр онро мо тоза кардем ки 67% нақшаро дар бар мегирад. мо тасмим гирифтем ки то мавсими обёрӣ пурра заҳбуру заҳкашҳоро 100% тоза менамоем. дар ҳама ҷамоатҳо аллакай чихел ки шумо диден аллакай технико кор кардеста, пурра мо ҳар рӯза назорат кардестем ки пурра тайёр кунем ба оби пулозӣ мардумро таъмин намоем. одаморо ҷамъ кардем, инам барои арихоро кандан, каналҳоро кандан, тоза кардан, барои ҳамн ҳосили нав соли 25 сол ҳосили нав нағз гирифтан, ҳам барои ҳам архора каналҳоро тоза кардестем. мо ина мардума ҷамъ кардем барои ки и ов нағз бираса, и замин и тарафдан дураям барои ира наканем ов боло намерава. барои ҳам архора кандестем ки ҳам охиронш ҳам нағз бара ов бибарад ки хеле ки ҳам ира наканем ов тараф намерава. кишти ба хорда азоб накаша, вақти ҳам кор сар карданда азоб накаша, гуфтин ҳам архора кандестем. мо бино ба иттилои масъулини дарозаи заҳбуру заҳкашҳо дар ҳудуди ноҳия, ҳамагӣ 352 километрро ташкил медиҳад, ки аз ин 120 километр байни хоҷагӣ ва 232 километр дохили хоҷагӣ мебошад. тоза намудани заҳбуру заҳкашҳо дар пас кардани оби зеризаминӣ, ҳифз намудани замин аз шӯршавӣ ва ҳосилхез гаштани он замина мегузорад, ки дар асоси нақшаи муқаррар гардида масъулини идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи дӯстӣ чораҳои зарурӣ андешида истоданд. имрӯз мо дар деҳаи Боҳористон чихеле ки шумо дида истодаед, ана заҳбур тозакунӣ идома дорад, барое ки чанд сол пеш ҳамин заҳбурҳо ҳама пур буданд, заминҳо ҳама шӯр шуда рафтагӣ буданд. ҳозе ки ана заҳбура тоза кардестем барои замина мисол шӯри замин рафтан, барои бағал шидани ҳосил ман бо роҳбарии мақомоти маҳаллӣ ва ба роҳбари идораи беҳдошти замин ана экскаватор овардан, ҳама мисол да ҳама ҷамъовара ҳамин замина заҳбура тоза карда истодаем ки ҳосили нағз бигирем. тавре мутахассисони соҳаи кишоварзӣ иброз медоранд, тоза гардидани ҷӯю заҳкашҳои атрофи заминҳои кӯрами обӣ дар беҳ гардидани ҳолати мелиоративии замин ва паст намудани обҳои зеризаминӣ мусоидат менамояд. пойгоҳи обкашонии рақами 1 ноҳияи дӯстӣ, ки нуқтаи асосии таъмин намудани обҳои полезӣ мебошад, дорои 8 адад дастгоҳҳои обкашонӣ буда, тамоми техникаҳои зарурӣ аз таъмири ҷорӣ бароварда шуданд, ки дар мавсими кишт хоҷагидорон метавонанд бе мамонеат аз оби полезӣ истифода намоянд. гузориши Муҳаммадризо Шарифзода Толибҷон Сайфов барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи дӯстӣ. имрӯз бахшида ба рӯзи кормандони соҳаҳои меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бо иштироки роҳбарон ва мутахассисони сохторҳо ва муассисаҳои зертобаи вазорат, мақомоти маҳаллии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, намояндагони иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва созмонҳои байналмилалӣ чорабинӣ баргузор гардид. иттилоъ дода шуд, ки имрӯз дар низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ қариб 240 ташкилоту муассисаҳои гуногун фаъолият доранд, ки ба ниёзмандон хизматҳои гуногуни иҷтимоӣ мерасонанд. ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ яке аз самтҳои муҳим ва афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб рафта, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди устувори ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ҳамчун яке аз омилҳои калидии баландбардоштани сатҳи зиндагии шаҳрвандон, таъмини суботи иҷтимоӣ ва рушди устувори иқтисодию иҷтимоии кишвар тамоми тадбирҳои заруриро меандешад. зикр гардид дар чорабиние ки бахшида ба рӯзи кормандони соҳаҳои меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ
баргузор гардид. баромадкунандагон таъкид доштанд ки низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз ҷумла таъмини кафолатҳои иҷтимоии давлатӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум яке аз самтҳои муҳим ва афзалиятноки сиёсати давлат ба ҳисоб рафта, тавре ки дар адабиёти илмӣ қайд гардидааст, низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар мафҳуми васеаш ҳамчун маҷмӯи чорабиниҳои иҷтимоию иқтисодии давлатӣ фаҳмида мешавад, ки ба бунёд намудани шароити арзандаи зиндагӣ, дастгирии таъминоти ҳаётӣ ва таъмини ҳуқуқҳои иҷтимоии шаҳрвандон дар тамоми марҳилаҳои зиндагӣ, аз ҷумла дастгирии иҷтимоии гурӯҳҳои осебпазири ҷомеа равона карда шуданд. ҷаноби олӣ дар паёми навбатиашон таъкид карданд, ки ҳифзи иҷтимоӣ дар сиёсати давлати ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми хос дошта, маблағгузории ин соҳа рӯз сол аз сол афзоиш ёфта истодааст ва аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардидани консепсияи рушди хизматрасонии иҷтимоӣ, стратегияи рушди ҳифзи иҷтимоӣ барои давраи то соли 2040, қабул гардидани даҳҳо барномаҳои давлатию соҳавӣ аз он шаҳодат медиҳанд, ки таваҷҷӯҳи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин соҳа хеле пураҳамият буда, кормандони соҳа низ баҳри дар амал татбиқ намудани қонунгузорӣ ва санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ саъю талошҳои худро анҷом дода истодаанд. бояд қайд кард, ки касби ифтихори корманди иҷтимоӣ, яъне корманди соҳаҳои ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ на танҳо дониш ва малакаҳои касбӣ, ҳамчунин дили кушод, шарафмандӣ, шафқат ва як нигоҳи меҳрубононаро нисбат ба мизоҷон талаб мекунад. дар фарҷоми чорабинӣ бо дар назардошти дастовардҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ як қатор кормандони соҳа, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва шарикони рушд барои муваффақиятҳо, комёбиҳои назаррас ва хизматҳои бисёрсолаи бенуқсон дар соҳаи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бо мукофотҳои соҳавии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи иттифоқи касабаи кормандони тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ қадрдонӣ гардиданд. имрӯз дар муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болоиқат дар шаҳри Душанбе дар доираи баргузории ҳафтаи фанни география дар мавзӯи соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо конференсияи илмии назариявӣ баргузор гардид, ки дар он намояндагони Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, мутахассисони соҳа ва омӯзгорону хонандагон иштирок карданд. сараввал меҳмонон аз гӯшаи омоданамудаи дастовардҳои илмӣ ва натиҷаҳои бадастовардаи муҳассилини литсей барои хонандагони болоиқат дар шаҳри Душанбе дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва олимпиадаҳои байналмилалӣ дидан намуда баҳои баланд доданд, зеро хонандагони ин муассисаи таълимӣ пайваста дар олимпиадаҳои байналмилалӣ аз фанҳои математика, физика, химия, география ва ихтироъкориву навоварӣ ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. Сипас дар қисмати расмии чорабинӣ зикр гардид, ки маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар иҷлосияи 77-уми худ бо пешниҳоди Тоҷикистон бо ҷонибдории 153 кишвари узви ин созмон соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳоро эълон кард. Иқдоми мазкур аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2021 зимни нахустин ҷаласаи пешвоёни Эътилофи обу иқлим пешниҳод гардида буд. дар доираи ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ пеш аз ҳама дар доираи эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли ҳифзи пиряхҳо як конференсияи илмию назариявӣ бо иштироки мутахассисону коршиносон аз муассисаи давлатии илмии маркази пиряхшиносӣ назди Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки васеъи омӯзгорону хонандагони муассиса ташкилу баргузор гардид, ки дар он мутахассисон аз ҳолати воқеӣ ва пиряхҳое ки дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон мавҷуд ҳастанд барои хонандагон маълумотҳои заруриро тавассути баромадҳои худ пешкаш намуданд ва дар нақша дорем, ки ҷиҳати боз ҳам тақвият бахшидани дониши хонандагон дар ин самт ин гуна чорабиниҳо ва вохӯриҳоро бо мутахассисони касбу кори гуногун дар оянда низ бароҳмонем.
ҷумҳурии тоҷикистон дорои мероси ғании тарихӣ ва фарҳангӣ ва захираҳои табиӣ буда, захираи пиряхҳои қаламрави кишвари мо асоси сарчашмаи обҳои мусаффо ба ҳисоб меравад. Қайд гардид дар чорабинӣ. Дар фарҷом аз ҷониби роҳбарияти муассиса ва меҳмонон як гурӯҳ хонандагоне ки давоми ҳафта фаъолияти хуб доштанд бо ифтихорнома ва сипосномаҳо сарфароз гардонида шуданд. ҳукумати мамлакат бобати бо шуғли муносиб таъмин кардани шаҳрвандон ҳамаи имкониятҳоро фароҳам сохтааст. зимнан давоми солҳои охир равона кардани таваҷҷӯҳи махсус ба муассисаву марказҳои касбу ҳунаромӯзӣ фаъолияти ин гуна ташкилотҳо дар кишвар ба маротиб беҳтар гардидааст. роҷеъ ба фаъолияти муассисаи давлатии таълимии литсеи касби техникии ноҳияи Рашт хабарнигорони мо шарҳи бештар доранд. муассисаи давлатии таълимии литсеи касби техникии ноҳияи Рашт дар ноҳия дар масъалаи соҳибкасб намудани ҷавонон нақши муассир дорад. бо мақсади омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ, симхонаи ҳунарҳои миллӣ ва муосири литсей бо таҷҳизоти зарурӣ, аз ҷумла бо мошинаҳои замонавии дузандагӣ таъмин карда шудааст. дар ин ҷо касбомӯзон ба омӯзиши ҳунарҳои дузандагию бофандагӣ фаро гирифта шуданд. хонандагони литсеи номбурда аз ғамхорӣ ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ оид ба ташкили шароити хуби касбомӯзӣ изҳори миннатдорӣ менамоянд. من شورهما مدینه خواننده کورس دیوم گروه 31 در لیسه کسبی تکنیکی ناحیه رشت میباشم. در اینجا تمام هنرهای ملی که از گذشتگانمان برای ما مانده است، معلم‌هایی که در اینجا هستند برای ما نشان می‌دهند. در این کورس دوزندگی بیشتر دخترها برای یاد گرفتن تمام هنرهای ملی آمدند و ما شکرانه از این می‌کنیم که پیشوای ملتمان برای ما چنین مؤسسه‌ها و تشکیلات‌های براه مانده. من در اینجا طول 2 سال است که تمام هنرهای ملی را از خود نمودم و در اینجا تمام تجهیزاتی که برای یاد گرفتن و دوختن کورس‌ها لازم است مهیا نمودم. تالار و سیمخانه‌ها با کامپیوتر، پروژکتور و تخته‌های الکترونی تامین گردیده. این سال برای تحصیل در اختصاص‌های سیستم کامپیوتر و اینترنت تکنولوژی و حسابدار با دانستن کامپیوتر توجه زیاد گردیده است. در استخوان‌های لیسه برای برگزاری درس‌های عملی تمام شرایط‌های تعلیمی استحصالی فراهم آورده شده است. در آن امسال کسب کفشگری گازی برقی از نو به راه مانده شد. با استفاده از تکنیک و ماشین‌آلات‌های نو که امسال به لیسه وارد گردیدند، صفت درس‌های تعلیمی استحصالی و مشق رانندگی بهتر می‌گردد. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти навид. манзури шумо. барномаҳои дигар телевизиони сафина идома дорад. дар давоми шаб оятон исроати хубу хушро таманно мекунем.